Бародарам ман ашодами акамон ягон гап баъд гуфтани нестем бовар дорам ки тоғои момбурои дараи рост мерава камтарак мада сахт расид ки вақте ма да Москва будам амира видео кардагиам бачаҳои куло бачаҳои 61 душанбе қирған диз бачаҳо ба сари ма омадагиян маро угражат кардагиян ки ту публични видео мекунӣ извинение мепурсӣ. Бачаҳои куло ба сару метро котелни омадан дар метро котелни ака дорум Билол то ҳозира да бар монай аммо ака мисол намешид мумкин ки мара ягон ҷо мебурдан шапошап мекарданд. Омад темара ҳал кард ки ягон видеоро удалид намекунад извинение намепурсад. И хулиган бачаҳо ба гуфти хушон гуфтанд ки и тоғоимон бачаҳои дуруна гред мекардай пул мефрида гавзанои дуруда хулиган бачаҳоро дузода либос дузода пул медодай. Ба ҳамон хотир ин мард бача будаем мо номард будем. Ин шумо да савол ҳаминҷа мард бача ин ҳамин дизбачакоанд ё ки мо ҳамин саволи маро ҷавоб дем. Шумо видеоро мебинед номустон ғамтон